забони давлатии Тоҷикистон забони тоҷикӣ аст. Аз моддаи дуюми Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон. яке аз рукнҳои асосии давлатдории миллӣ забони миллат ба шумор меравад. бинобар ин забони миллӣ яке аз нишонаҳои асосии давлатдории миллӣ маҳсуб меёбад ва маҳз забони тоҷикӣ аст ки боиси мавҷудияту бақои миллати тоҷик гардидааст. забони тоҷикӣ ҳамчун забони муоширати одамон ва пайвандгари дӯстиву бародарии халқҳои сокини ин кишвар ба ҳисоб меравад. маҳз забони тоҷикӣ аст ки боиси мавҷудияту бақои ин давлат гардидааст. қонуни забони ҷумҳурии тоҷикистон аз 22 июли соли 1989 қабул гардид ва забони муоширати мардум ба ҳисоб меравад, зеро Конститутсияи Тоҷикистон танҳо ба ин забон мақоми давлатиро додааст. онҳое ки ба ин амали хайр даст заданд нағз медонистанд ки забони тоҷикӣ ҳанӯз дар асри 10 дар давраи Сомониён дар аҳди Сомониён бе ягон қабули қонуни забон танҳо бо иродаи мустаҳкам ва худшиносии баланди шоҳони Сомонӣ забони давлатӣ маҳсуб гардид ва барои касе пӯшида нест ки ин забон дар асрҳои миёна аз ҳисоби асарҳои насриву назмӣ баробари забонҳои машҳури дунё монанди лотиниву арабӣ дониста мешуд. дар тӯли таърих аҷнабиёне ки ба кишвари мо ҳуҷум оварданд нахуст мехостанд ки забони миллиро аз байн баранд, вале ҳеҷ кадоми онҳо натавонистанд ки забони модарии моро аз байн баранд. дар даврони ҳокимияти шӯравӣ ҳам тадриҷан забони тоҷикӣ дар чордевори хона маҳдуд шуда монд ва ҷойи онро забони русӣ тан кардан гирифт ва танҳо баъд аз қабули қонуни забон ва татбиқи он забони тоҷикӣ боз ҳам нуфуз ва ҷойи худро барқарор кардан гирифт. танҳо бо дамидани хуршеди истиқлол ва бо ташаббуси фарзанди бароманди миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз 5 октябри соли 2009 қонун дар бораи забони давлатӣ қабул гардид ва аз ҳамон рӯз ҳар 5 октябр ҳамчун ҷашни забони давлатӣ бо тантана ҷашн гирифта мешавад. миллати тоҷикро аслан забонаш зинда дошт, чунки ӯ ҳам ин забонро ҳамчу ҷонаш зинда дошт. ҷавшанаш буд ин забону меҳанаш буд ин забонро чун тавоне дар равонаш зинда дошт. то забони мардуми аҳли биҳишташ хонданд, халқ онро чун каломи ҳақ ба ҷонаш зинда дошт. ҳарчи ӯ аз даст доду ҳарчи бир буданд аз ӯ, дар забонаш зинда дошт. ҳуҷҷати пирӯзии мо, ҳуҷҷати бунёди мост, ин забоне ки ҷаҳонро дар ҷаҳонаш зинда дошт.